даври чордоми чемпионати мамлакат байни дастаҳои лиги олӣ дигаргуниҳои зиёде ба бор овард. Чемпиони феълии Тоҷикистон Истиқлоли Душанбе дар сафар бар Файзканд пирӯзӣ ба даст оварда мавқеашро дар зинаи аввали ҷадвали мусобиқа мустаҳкам намуд. Дар ҳоле ки аз ҳамаи дастаҳо бозӣ камтар гузаронидааст, Истиқлол метавонад то анҷом дигар ҷои якумро ба ягон даста нагузорад. ин вохӯрӣ дар варзишгоҳи Нефтяне ки ноҳияи Рӯдакӣ сурат гирифт. пеш аз ҳама голи аз ҳама зеботарини ин вохӯриро Аббос Андалибов бо як зарбаи ниҳоят олӣ аз масофаи дур ба дарвозаи Рустам Ятимов равона кард. Футболбозони Файзканд ба ҳайси мизбон боз чандин лаҳзаҳои голзаниро истифода набурда навбатро ба Истиқлол доданд ва Шервонӣ ва Батшоев дар дақиқаи 35 ҳисобро баробар намуд ва голи нӯҳуми худро дар чемпионат ба самар расонид. дар ин рӯз капитани Истиқлолиҳо Манучер Ҷалилов ҳамтон надошт. агар ба голи аввал партофтӣ голӣ дода бошад, пас дар дақиқаи 42 голи дуюми Истиқлолро ба самар расониду сипас дар дақиқаи 86 дубли худро бар ҷой гузошт. натиҷаи 3-1 анҷомбахши ин вохӯрӣ буд. ғалабаи Хуҷанд бар песафи чемпионат хаттони бохтар дар варзишгоҳи 20-солагии Истиқлоли Тоҷикистон ин дастаро ба зинаи чоруми ҷадвали мусобиқа фаровард. голи ягонаро Хушнудбек Бозоров ба ҳадаф расонид. дар натиҷа Хуҷанд холҳояшро бо Хатно баробар намуду аз ин даста пеш гузашт ва ҳоло 22 имтиёз дорад. дар даври 14-ум Равшани Кӯлоб коре кард ки сармураббии клуби марказии варзиши Артиш Амин Субҳонӣ барои аз мансаби сармураббигии сипоҳиён рафтан аризаи худро пешниҳод намуд. алҳол хабари аз даст рафтанаш эълон нашудааст, вале Равшан дар варзишгоҳи марказии шаҳри Кӯлоб бо голи Муҳаммадалӣ Азизбоев соҳиби 3 имтиёз гардид ва ҳоло дар зинаи дуввуми ҷадвали мусобиқот қарор дорад. Эсхата Регари Тадазро дар даври 14-ум ба қаъри ҷадвали чемпионат фиристод. Регаре ки аз нав имсол ба Лигаи олии чемпионати Тоҷикистон баргашт, дар якуним марҳилаи бозиҳо аз ҳама қафо монда бозиашро пайдо карда наметавонад. ба ин даста аз Лигаи олӣ афтидан таҳдид менамояд. Металлургҳо аз дастаи Эсхата бо ҳисоби 1-0 мағлуб шуданд ва Санҷар Рехсибоев бо 5 голи задааш ба қатори нишонзанҳо шомил шуд. Равшани Зафаробод барои аз минтақаи хатарнок раҳо ёфтан дар муқобили Истаравшан бозии ниҳоят ҷолиб нишон дод. Отабек Зокиров аз дастаи Истаравшан дар ин вохӯрӣ бо маҳорати олӣ 2 тӯбро ба дарвозаи меҳмонон зад, аммо голҳои Бахтиёр Зарипов дар дақиқаи 46 ва Ҷаҳонгир Алиев дар дақиқаи 94 Равшани Зафарободро аз бохт наҷот дод. ба ин нигоҳ накарда Равшан ҳамао дар зинаи нӯҳуми ҷадвали мусобиқот мавқеъ дорад. дар чемпионат Шервонӣ Мабадшоев аз Истиқлол ва Дилшод Бозоров аз Эсхата бо 9 голиашон дар садри рӯйхати голзанҳои беҳтарин мавқеъ гирифтанд.